тамошобинон созед нағзен саломатиҳо хубай бисёриҳо сангдорро интизор буданд. Инам хеле материалҳои амбрера сангдорша марамат қолаби навинка кати омадай янамуд хушрӯ задагай сангош аҳамиятен сангошам амбреяй яъне ки нигоҳ кунед ҷои савзашда санги сабз задагай ҷои болора бинед розвичай ҷои ҳамуда санги розви задагай хулас беҳад хушрӯ қолаби навинка аҷоиб фасон воимақ боӣ метова каседа дар кораи ҳозима цветоша нишон метам метонен скриншот кунед аз рӯи навор равон кунед дарав дастафшик шумода бурда мерасона инаиша бинед чихе хушрӯ омадагиай дастафшик монзанакай духтаракҳои хушрӯ ба ҳазур метонед интихоб кунед бурда хонаотонда тиян. Як чизи дигар илтимос хоҳаракҳои азиз сурат напурсед ҳар он чизе ҳаст ман инамҷа нишон додистам аз рӯи навор скриншот кунед партоен кадомеш ки маҳқултон мешава баъдан суроға напурсен фақат дастафкая и ана инчунин анаи ранги навинка бинен сангда чихе хушрӯ омадагиай фасони бад марҳамат чихеле гуфтум сангошам амбре задагиай мана духтаракҳо интихоб кунед даррав бурда шумода доставка кунанд нигоҳ кунед ишаишда хушрӯвай ишаишда хушрӯвай бисёриҳо интизор буданд ина духтаро омадагиай метавонед бо дили пур дархост кунед дарав бурда шумода тиян мана киртада фасон меброя мисол двойкада хушрӯ меброя анаи цветша бинен и цветшку тамоман фасони бадай бо нигоҳ кунед охи амбреҳое ки ҳози омадагиянд аҳамиятен серангӣ мезана беҳад хушрӯвай мана кадомеша мегиред ино ҳамаш гули навинкаянд амбреҳои навинкаи расветкаҳои фасон бо қолабша намегиред қолабушко аҷоибот худаш материалаш блеск дорад таҳташ хеле фасонайда блеск метиҳад ранги королевский бархто блеск метиҳанд ку иям ҳам хеле материалаш блеск метиҳад инаи цветша бинен охи духтаро чихе хушрӯчай хулас ҳамаш беҳтарини беҳтарин барои шумо бо инам хеле сангчои фасон бо қолаби новинка дар инами амбреи оригинал мана мрамори тоза материалаш хеле резинкая бисёр мепурсанд ки чӣ хелеай материали амбре мана духтаро резинкая материалаш мрамор ҳаст ку ҳам хелира амбреш хулас ина ҳамаш бори фасон ҳамаш бори новинка барои шумо духтаро кадомеш дар кор меша ина наворро дидестен бигирен скриншот кунед аз рӯи навор суратша партоен даравакак бурда тиянтона